Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, шаби гузашта шаби муҳорибаҳо буд ва яку якбора ду турнири беҳтарин ACI 162 ва UFC Fight Night дар Париж баргузор гардид. Дар ин навор мо барои шумо хабарҳои муҳимро аз турнирҳои дирӯза омода кардем. Шумо боша моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз турнири ACI 162 ки дар гран-при вазни 57 кг варзигари машҳури тоҷик Осимхон Раҳмонов бо чемпиони пешинаи ACI ва ҷанговари сахти бебохт Азамат Керефов вохӯрд. муҳориба дар якчорфинали гран-при гузашт ва аз 5 раунд иборат буд, аммо ҳамаи кор дар сеюм раунд ба анҷом расид. Осимхон дар якум раунд худро хеле хуб нишон дод ва барои ғолиб шудан ба ӯ якчанд сония нарасид. аммо баъдан Азамат бартариро ба дасти худ гирифт ва дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. лекин дӯстон, дар ин ҷо бояд як чизи муҳимро қайд кард. охирон зарбаи зонуи Азамат аз рӯи қоидаҳои ММА буд ё не? айни замон ҳамаи гап дар ана ҳамин аст. аммо агар мо пурра оиди муҳориба гап занем, пас Осимхон зидди яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни 57 кг дар ҷаҳон худро хеле хуб нишон дод. аммо фикр мекунем ки ба Осимхон каме таҷриба нарасид. оиди зарбаи Азамат боша, пас дар ин акс мебинем ки Осимхон бо як дасти худ сеткаро қапидааст. ана дуюм дасти ӯ дар замин буд ё не, ҳозиражда маълум нест. аз ҳамин сабаб дар гирди ин муҳориба баҳси калон рафта истодааст ва ма фикр мекунем ки ташкилот бояд ки ин чизро ба назар гиранд ва агар ки онҳо зарбаи Азаматро аз рӯи қоида ҳисоб кунанд, пас бояд ки ин зарбаро аз дигар ракурс нишон диҳанд ва ё ин ки ин муҳорибаро бенатиҷа эълон карда дар наздиктарин муддат реванши онҳоро ташкил кунанд. худи шумо дӯстон оиди ин муҳориба чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта дар Фаронса турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Сирил Ган ва Сергей Спивак шуд. ин муҳориба дар дуюм раунд ба фоидаи Ган ба анҷом расид. Сирил дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро дар муҳориба зидди Ҷон Ҷонс маҳкам кард. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи хеле шавқовар дар вазни сабук байни Бенуа Сен-Дени ва Тиаго Мойзес шуд ва ин муҳориба низ дар дуюм раунд ба анҷом расид. Бенуа дар ин муҳориба худро хеле хуб нишон дод. ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хуб буд ва зидди ҷитсере ки камарбанди сиёҳ дорад дар замин худро хуб ҳис мекард. дар охири дуюм раунд Бенуа Тиагоро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалабаҳои пайдарҳами худро 4 кард. 4 ғалабаи пайдарҳам, 4 ғалабаи фавран. бисёри шумо дӯстон Бенуаро аз суханҳои гуфтааш оиди Нурулло Алиев мешиносед ки чанд муддат пеш ӯ оиди Нурулло Алиев чунин суханҳо гуфта буд. ин навор 20 рӯз пеш сабт шуда буд ва ман нахостам ки шуморо ғамгин кунам. ман аз он шахсоне нестам ки беҳуда гап мезананд. ман интизор шудам, чунки ман дар ҳақиқат боварӣ доштам. аммо мутаассифона баъди ҳамаи ин рӯзҳои интизорӣ Нурулло Алиев аз муҳориба зидди ман отказ кард. аммо бо мо бошен, чунки менеҷери ма барои муҳориба кор карда истодааст. аз муҳориба зидди мо отказ мекунанд, аз мо метарсанд ва ин ҷолиб аст. ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад, навиштааст Бенуа. ҳамчунин бояд қайд кард ки ҳамон вақт Нурулло дар ин суханҳои Бенуа чунин ҷавоб дода буд. ба ман муҳориба зидди Бенуа баъди моҳи Рамазон пешниҳод карданд. аммо чӣ гуна ки шумо медонед, баъди рӯза гирифтан вақт дар кор аст то ин ки ту худро барқарор карда ба муҳорибаҳо бароӣ. ягон кас аз муҳориба зидди ӯ отказ кардагӣ нест. мо ба ташкилот гуфтем ки моҳи июл тайёр мешавам ва розиам ки зидди ӯ муҳориба гузаронам. аммо ӯ фикр мекунад ки ман аз муҳориба зидди ӯ отказ кардам. ман тайёрам ки зидди любой рақибе ки ташкилот медиҳам муҳориба гузаронам, гуфтааст Алиев. баъди ин муноқиша байни Бенуа ва Нурулло, Бенуа аллакай 2 муҳориба гузаронд ва дар ҳар дуяш фавран ғолиб шуд. ана Нурулло боша баъди ҳамон кор ҳоло ягон муҳориба гузаронидагӣ нест ва ман фикр мекунам ки айни замон муҳорибаи онҳо маънои хеле хуб дорад. шумо дӯстон ин муҳорибаро дидан мехостед ё не?
баъди ғалаба дар муҳориба зидди Тиаго Мойзес Бенуа Сендени ба рейтинги вазни сабук хеле наздик мешавад ва шояд ки ҳатто ӯ дар рейтинг ҷой гирад ва агар ки Нурулло ӯро шикаст дода тавонад, пас Нурулло дар рейтинги вазни сабук ҷой гирифта метавонад. Муҳорибаи пурраи Бенуа зидди Мойзес ва дигар муҳорибаҳои турнири имшабаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описании ҳамин навор. дар канали мо ҳатман обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед. дӯстон, хабари хуш барои шумо. Мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои ватсапи дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.